Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ҳар яки шумо хуб ҳастед. Барои ҳамаи шумо аз даргоҳи илоҳӣ саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз панҷшанбе, 2 ноябр. 100 доллар баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1155 сомонӣ. Дӯстони азиз, аз шумо илтимос, дар зери видео лайк монеду ба канали мо подписаться кунед. Дастгирии шумо пешравии мост. Раҳмат барои дастгириҳоятон. Мегузарем ба курси рубл. Имрӯз 1000 рубли русӣ баробар ба 117 сомону 80 дирам дар Бонки миллии Тоҷикистон, аммо дар картаҳо ба 117 сомону 50 дирам мегузарад. Хуб, дӯстон, ҳар он чизе ки ҳаст, мо бар шумо пешниҳод кардаистем. Ва касое ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон кору фаъолият доред, 1000 тенгеи пули Қазоқистон баробар ба 22 сомону 89 дирам. Дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, лайкро гузоред, то ки дигарон ҳам аз курси рубл бохабар шаванд, на танҳо рубл, балки аз дигар курсҳо. Мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд, ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ, аз 10 то 15 вес. Фатзор, касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан, аз 10 то 15 рӯз. Маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан, аз 20 то 45 дақиқа. Ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. Ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост ва тамоми шаҳри Русия доставка дорем. Ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст. Ва касое ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 39 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. Дӯстони азиз, ва бо хоҳиши як бародар дар бораи фунт стерлинг маълумоте гуфта буд, 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомонӣ. Хуб, дӯстон, ҳатман дар зери видео лайк монеду ба канали мо подписаться кунед ва аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.